алайкум ҳамватони азиз ва тамошобинони канали ҳамин шабакаи маъмур азия, ҳамаи шуморо имрӯз ба рӯзи ҷумъа муборакбод мегӯям. рӯзатон ба хайр шодӣ бошад. ҳар касе ки мегӯяд рӯзи ҷумъа агар дуо кунад, худо хоҳад иншаллоҳ худованд ҳамаи дуои вайро қабул мекунад ва иҷобат мекунад. хоб мо имрӯз ҳамин дар бораи ҳамин биягумус якчанд маълумот доданием ва биягумус ҳам кирмҳои Калифорния. Маъмурҷон, ҳамон вақте ки шумо омадед, ин як 3 моҳ пештара буд, агар хато накунам. Вай вақто ҳаво гарм буд. Барои ҳамун вай ҳамун берун ба ҷои салқинӣ ба мондаи гузоштагӣ будем. ҳамунҷа видео кардем. Гапатон туғри аст. Инҷа сабаби ҳамин таи гармхона ба кадагии мо, мана фасли зимистон ба кирмҳо ҷои гармӣ ва нағзтар кор мекунад. ҳарорати ҳаминҷа бояд аз 10 боло бошад. баъд ҳамин кирмҳои Калифорния тезтар тайёр мекунад ҳам биягумусро ва тезтар зиёд мешавад. яъне тухм мегузорад ва ҳамун аз тухмаш кирмҳо мебарояд ва тезтар зиёд мешавад. барои ҳамун мо таги ҳамин теплисаба, таги ҳамин гармхонаба ҳам хел ҷо кардагим. ҳамҷа ба як 100 квадрат аст. насиб карда бошад иншаллоҳ. ва мо ҳозир натиҷаи ҳаминро нишон медиҳем, ки аз ҳамин 2 моҳ камтар гузашт. мана ҳозир мана ҳамин болоша уже мана як бор хӯрокаи аввалаша мана партофтанем иншаллоҳ. мана ҳозир мана шуморо нишон медиҳам. мана ҳаминҷаба мана ҳамин тухмҳояш мана иҷо шуд. мана ҳамин тухмҳояш мана тухмгузориш вақти ҳамин чиба бисёр беҳтар мешавад. вақти ҳамин гармӣ бошад, натиҷаи нағз метиҳад. мана ё ин ки мана хел ин кирм ба ин кирм мана хел часпидагӣ, мана ин часпидани инҳо сабабаш дар он аст, ки вақте ки шикамаш сер ки шуд, инаш ба инаш мечаспад, яъне ба забони урусӣ спарринг мешавад ва дар як ҳафта якта тухм мегузорад. ҳамун тухми вай ҳамун чӣ хеле ки пештара гуфта гузаштем, ҳар ҳафта тухм мегузорад якта ва баъд аз 15-20 рӯз аз ҳамун тухмҳо аз 2 дона то 14 дона худам ҳисоб кардам. мана тухмҳояш мана тухмҳояш бисёр мана нағз аст. мана аз 2 дона то 14 доная ҳамин тухм мегузорад. хоб ва аз 2 то 14 доная яъне ҳамун кирмбача мебурорад ва баъд аз 3 моҳ ҳамин кирмҳо боз ҳамун кирмчае ки баромад ҳамунҳо боз ба тухмгузорӣ сар мекунад. анамихел барои ҳамин инҷа ҳамхел гарм карда мондагӣ. мо берунба рафта бо як борга беруна нишон медиҳем. берунба ҳам ҷо дорем. вақт чӣ хел ки дидед. хоб маъмурҷон, бисёр саволи беҳтарӣ надодед. ҳаминҷаба вақте ҳамин шумо рост мегӯед, вақте шумо омадаи будед, ҳаминҷа ба навор гирифта будем мо ҳамроҳи шумо. ҳаминҷаба 60 квадрат кирм буд. мана ҳамин линияба. хоб анамиҷаба 60 квадрат дар хотир доред. анамиҷа 60 квадрат кирм буд. аз ҳамин кирмҳо ман 60 квадрат фурӯхтам ва аз ҳамин даруни ҳамин 6 тонна биягумус гирифтам. 6 тонн биягумус гирифтам. ҳозир баъд ба навор мегирем. унҷаба ҳам биягумуса эла карда истодаанд, мондаги боқӣ мондаша. бисёриё ҳамин биягумус хати уже ҳавас карда мана харидорӣ карда истодаанд барои ҳамин деҳқониҳошон. ҳозир бо баъд аз ин навор бо рафтаамон помидорҳои бодрингҳои худамонро бо як борга ба шумо нишон медиҳам. мана ҳозир инҷаба биёед инҷа. манамиҷаба ҳозир ман шуморо нишон медиҳам, ки ҷои берунаба чӣ хел кадагӣ бо кадом тарз. манамиҷа ҳамаш ҳаминҷа бо 150 квадрати дига боз кирм дорем. ҳаминҷа биё инҷа 150 квадрат кирм дорем. монанди ҳамин чӣ кардагием да парникча, яъне ҳамун гармхоначаи майда кардагием, ки шабҳо барое ки камтарак хунук мешавад, кирмҳо кор намекунанд. барои ҳамун мо манам хел кардагием барои ки ҳарораташ нағз шавад. аз ҳаминҷа ман
худо хоҳад насиб карда бошад дар ҳамин ҷои худаш ман як 12 тонн иншоаллоҳ бо биягумс ба даст меоварам. ман инҷа ҳозир ман шумо ба кирмҳоша нишон медиҳам. ман ин кирмҳои мо уже ба фурӯш уже тайёр шудаги мана ҳам хеле зичнокиш аҷоиб шудаги ки ин кирмҳоба уже 7 моҳ шудаги. ин маточник меномад инро маъмурҷон. маточник яъне ҳамон ҷое ки кирм мепарварем. мана бо анам хел тарз мо ба савдо мебарем. куҷояше ки хоҳед ҳамҷоша ман кофта нишон медиҳам. ва ба бародаро бо гуфтаниам ки касоне ки мақсад ҳамин ҳоли боз бо як бор дига бо навор карда хоб нишон медиҳам ки бо дар ҳамин мобайне ки мо кирм мефурӯшем. хоб ҳам касоне ки агар кирма харидорӣ мекунад ба вайҳо ҳамаи тарзи ҳамин парваришашро хоб нигоҳу бинашро чӣ хеле пору дар кор чӣ хеле ҷудо кардан дар кор ҳамаашро ба тафсил бо ёд метиҳем. кадоме ки агар бизнес яъне хариду фурӯш карданӣ ҳаст мана мисли мо ба онҳо ҳам ҳамон тарзи равиши ҳамон бизнесро ба вайҳо ман шахсан худам нишон медиҳам. ва ман имҷа шунам як борига бинем мана бисёриҳо мана ин ҳамин кирмҳо манам хел беҳтар ва нағзтар инкишоф меёбад да гармӣ ба ҳозир агар болош агар кушода бошад инқадар кирм намешад инҷа ба мана хел кирмош нағзаин мана бо ан ҳамин тарз манам хел кирмҳои бениҳоят зиёд дорад мана. лекин инҷа ба тухм надорад барое ки инҷа ҳаво хунуктар аст назар ба вай дарун мана хел кирмҳои зиёд дорад. манам хел бо ягон савол бошад мана марҳамат. ин чия я пушондагиам ин таида кирмам надора ё ягон типлисаам надора ҳам болоям порда парафтагим. лекин и ҳамин даруни ҳаминда поруи нава поруи якмоҳая қатъи ҳамин барг яъне ғазон барг ба тагои ҳамн мол говмол ҳамина ҳамхе аралаш карда ҳамҷа парафта болоша клёнка қади пушондагием. барои чӣ? барое ки тезтар ҳамин поруя пусонда тайёр мекунад. ин кирмҳоба фақат мегӯяд ки поруи 4 моҳа 5 моҳа 6 моҳа дар кор аст. лекин ин ҳамин тарзи ҳамин поруи нава ҳозир дар худамон поруи кӯҳна ёфтан бениҳоят душвор аст. барои ҳамин аз ҳамин сабаб ман лишна ҳамин худам аз таҷрибаи худам гузаронда ҳамин чизро ман таҷриба карда дидам ки ҳақиқатан мешавад. ҳамин мобайни 20 рӯз 25 рӯза тайёр мешавад. поруи нав бо баргу каҳу баъд ҳамн тагои гову мол аралаш карда мепартоем тезтар пусида тайёр мешавад барои ҳамин кирмҳо. ин озуқаи кирмҳо аст маъмурҷон. мана ина баргоҳай ина як 3-4 рӯз шуд мана ана уже кирмҳоям омада дар омадааст. ин уже мана уже кирмҳои ҳамун тараф буромада омадаги ин тараф мана уже мана дар омадиянд. ин уже гувоҳӣ метиҳад ки мана 3-4 рӯз ба ҳамин поруи ки мо ҳамин ба каҳу ба ҳамин барго аралаш кардем мана ин бақувватии кирмҳоро бинед. ба ҳамин уже мана тайёр шудааст ки ҳамин кирмҳоро ҳамин поруи навро уже қабул мекунад. ин кирмҳо мана мо метавонем бемалол ба озуқааш истифода барем. мана ин кирмҳоро бинед. ман худам ҳайрон шудам ин якум бора дидам ино мана кирм ҳамин кирмо бақувват баъд инаш ба инаш мечаспад тухм мемонад. ҳамин каҳу баргу ҳамин чизо қатъи мана аралаш кардагием баргоя қатъи ҳамн поруи нав тезтар тайёр шудаги. ин ай таҷрибаи худам гузарондагиам маъмурҷон. ин дарунаш пури кирм шудааст. аз вай тараф омадагида аз вай тараф гуфтам ки гушна аст. маточник мегӯяд вай. маточник яъне ҳамн ҷое ки ҳамн таваллудхонаай унҷа таваллуд мекунад. раддом бале раддомай баъд бисёртар биягумс кор мекунад. аз ҳамн тараф омадааст ин тараф ба манам хел
خب مامور جان اینجا همین گرمخونه ما این دویم گرمخونه است. همینجا با من سال گذشته 6 پاچکا уруқи тухми помидор шапидам. аз 6 пачка ман ҳамагӣ 3 пачка вақф кардам. яъне дар ҳар як пачкаи ҳамин тухмиҳо 1000 дона помидор дорад. аз ҳамин 6000 помидор ман 3000 вақф кардам. имсол 9 пачка помидор ба ҳамин бо биягумус бо ёри биягумус шапидам ва аз ҳамин ҷо мана худатон чӣ хеле ки мебинед 8500 дона манами хеле кӯчати помидор ман ба даст овардам ки ин натиҷаи беҳтарин гӯё ки ҳамин 98-99% ҳамин помидорҳои ман дар ҳамин биягумус инкишоф ёфтааст. ва вақте ки ман расадкаро сар кардам, расадкаашро бо ҳамин биягумус манам хеле таркибаш ба ман биягумус рехтам. мана ҳамин биягумус аст. бо биягумус ҳамин чиз инкишоф ёфта истодааст ва натиҷаи беҳтарин аз соли гузашта нигоҳ карда, баъд соли гузашта вабше биё нагӯям лучи ки дилам месӯзад. имсол хеле хурсандам ки ман ҳамин чизҳои ман бо биягумус инкишоф ёфта истодааст ва касоне ки ман ҳамин канали шуморо тамошо мекунад ё ки мана ба канали ман агар даромада тамошо кунанд, ҳатман канали ман номаш биогумус ТЧК. дар ҳамон ҷо ҳамина аз аввалаш, аз вақти тухмпошияш сар карда то ҳозираша, иншалло то вақти пухта расида, то ҳамон вақти фурӯхтанаша ман сиёмка карда ба ҳамин халқи худамон, ба ҳамин халқи Тоҷикистон нишон медиҳам ки ҳамин чӣ хел фоида дорад ҳамин биягумус. ҳоли бисёро бовар намекунанд, ба ин боварӣ надоранд. хай мана мебинем иншалло зинда соғ саломат бошем. лекин ман ҳаминҷа ба ҳозир биёед ман бодринг шапидам. бодринга ҳамин яшикчаба кардам. ҳар сол яшикчаба мепошидам. мобайни 5 рӯзба аз ҳамун яшикча сар мебардошт тухми бодринг. лекин имсол ман дина ҳамин бодрингро дар ҳамин кулок гирифтам. манам хел мана дар ҳамин кулок гирифтам. инам ҳамун бояд ина 70% биягумус ва 30% хок кардан дар кор аст. барои чӣ? Барои ки ин намесӯзонаду, барои ки вақте ки ин бодринг баланд мешавад, ҳамин кулока гирифтан ба бояд часпидан дар кораш. инаш ба бояд часпад. вақте ки биягумус холи худаш шавад, рехта рафтанаш мумкин аст. аз ҳамун решаҳо мерезад. барои ҳамун камтар хок 30% хок аралаш мекунем ки ҳамин шира пайдо карда якдигараш ба часпад ҳамун решаҳо. ман ҳамин ба уже ҳамин рӯз мана рӯзи шашумаш аст. рӯзи панҷум ба аз ҳамун уруқро вақте ки ман дар ҳамун биягумус пошидам, 5 рӯз ба ман ҳамин хел натиҷа шуд. пештара ин 10 рӯза мешуд. агар хок ма мекардам 10 рӯз ба ҳамин хел мешуд. ман ки худам хай бисёртар ба деҳқонӣ машғулам, ҳамин хел корҳоро карда ба ҳамин халқи худамон нишон дода рафта истодам. аз як лав ҳамин хел аз сари ҳарфи а аз 0 гӯяма мешад, хеле натиҷаашро нишон дода рафта истодам ҳамашро. ҳозир бар парники дуюм мегузарем. онҷо ба помидорро барвақтар кардагиам ва дар кулок инкишофи беҳтарин ёфта истодааст. инҷаш камтар аз вай дертар кардаги, ина барои ҳамун замин прамои замин ба коридагиам. вай дигари теплица, дигари гармхона ба даруни кулок ба кардагиам. ҳозир вайашонам рафта ба навор мегирем. хоб бародаро ҳам чӣ хеле ки гуфта гузаштем ба шумо. хоб ман ҳамин кулок ба кардагием, мана ҳамин кӯчатҳоя кулок ба кардагием. ин ба як 40 рӯз шуда ман ҳам хел ба ҳамин ҳолат омада расидаги. ҳаминам ҳам хел биягумус ба, лекин биягумуси ин ҳамун гуфта гузаштем 30% хок, хоб 70%аш дар биягумус инкишоф ёфта истодааст. бародаро манам хел инкишофҳои нағз дода истодааст. ин кулокба бо беҳтарин мешад. хоб вай замин ба кардаги камтар дертар буд кардагимон ба аз вайда қафотар, лекин бо шахсоне ҳастак ки кулок ба намекунанду замин мекунанд. ҳамаи ҳаминро мо аз як лав мана ба шумо нишон дода рафта истодаем.
Манам хел уже мана 20 сантиметр шудагием ино мана. Як ваҷа баландашам ҳаст, пасташам ҳаст. Хоб мана бародаро ман ин капуст яъне карам шапидагием ҳамин ҷаба. Манам яшикчаба, манам хе яшики калон карда. Хоб манам биягумси тоза ба кардагием ин ягон чӣ чӣ мегӯд хок хуш кардагӣ нест, аралаш кардагӣ нестем мана. Манам тоза биягумс ба шудаги ин вообще беҳтарин натиҷа. Ягон дона хеле тухмаш мондаги не, ҳамаш дастканал буромадагӣ ва бахвати сабзак шудаги. Инам хеле фоидаҳои нағз дорад. Амина таҷриба карда рафта истодаем аз як лав. Хоб бародаро ҳамун биягумс ки мегӯем бисёриҳо агар мана нав агар тамошо карда истода бошад, биягумс ана ҳамин чиз аст мана. Мана ҳамин чиз мана биягумс аст. Мана ялтас мекунад мана. Ана ҳаминро ҳамин бо ёрии кирмҳои Калифорния манам хеле гирифта ҳозир ҳамҷаба эла карда истодаем. Инашам ба фурӯш мешавад. Ин беҳтарин ҳамин нури табиӣ аст. Ин ба ҳамин замин фоидаи бисёр калон дорад. Ба ҳамин зироатҳо ҳосилнокии ҳаминро баланд мебардорад. 30-40% зиёд карда ва дар муддати 10-15 рӯз пештара пухта мерасонад. Ҳамин биягумс. Ҳамин биягумс ном дорад. Манам ҷаба хеле эла карда истодаем. Инашро ҳам ба савдо мемонем. Мана гӯем агар ҳамун кирмҳоро ҳам ба савдо мондагием. Ва ман дар охир гуфтаниам ки хоб мо манам хел китобчаҳо дорем. Манам хел китобча, манам ин китобча дар бораи ҳамин кирмҳои Калифорния. Ё ки манам ҷаба навистагӣ мана мехоҳед растаниҳои шумо серҳосил шавад. Мана биягумс TJK ин канали худи ман аст, шахсии канали худи ман аст дар YouTube. Хоб ё ки манам ҷа ӯзбекишам ҳастак, мана касоне ки ӯзбек забонад бисёро мана мақсад тоҷик забон мегӯяд, ё ман ҳалаги ӯзбекчанем раса синдириб гапираманда окала. Манам o'zi o'zbekman-ku, lekin endi nima qilaylik, Tojikistonda yashab turib, keyin tojikcha ham bu o'zi tojikistonliklarga kerak, o'zimizga kerak, Tojikiston xalqimiz uchun. Mana yerda o'zbekchasi kitobi ham bor. Xo'p, mana inja ako mana bu kitobda misol navisdagiki mana biagumuz chist. yoki mana nuriy biagumuz az chi tayyor meshavad. Mana inja kirmҳои mana Kaliforniya, Saratel, Dendrabena yoki mana inja kirmҳо чӣ тавр зиёд мешаванд. Тарзи сифатнок тайёр намудани биагумус ёки кирмҳо чӣ тавр тухм мегузоранд, фоидаи кирмпарварӣ, кирмҳои сурхи борони Калифорния. Ҳозир ҳамин ҳамаша дастканал на ҳамин китоба ман худам нависта чоп кардагием ҳамин чиза. Инҷа ба ҳамин ин китоб барои парвариш намудани ҳамин кирмҳои Калифорния. Яъне ки ба шумо осонтар мешавад. Вақте ки ман ҳамина овардам ҳамин кирмҳои Калифорния ва Ӯзбекистон ман ба равон кардан, ман ба ягон кас ёд додагӣ нест. Яки ман худам аз ҳамин чи худам гирифта хай устозам дорем. Mana биагумус 100% органика. Барои сабзавотҳо ва меваҳо бисёр фоидаи калон дорад. Маълумоти пурра мана рақамҳои телефонамон навистагӣ. Иншоалло ҳамин маъмурҷонам бо ҳамун чиба мемонад рақами телефонамро. Касоме ки дар кор шавад. Мана мега ёки мана тарзи ҷудо намудани кирмҳо аз биагумус. Вақте ки биагумус тайёр шуд, чӣ тавр ҳамун кирмҳоро аз биагумус ҷудо карда гирифтаанд. Ёки хеле пору дар кор ин ба пору бо кадом тарз мақсад тайёр кардан лозим. Инҳо беам пору дар кор, пору просто так намешад. Ин пору камтар меҳнат кардан дар кор аст. Бе меҳнат ягон шараф, ягон чиба расида намешад. Худо хоҳад. Манам хеле китобҳо касоне ки аз мо кирм харидорӣ мекунад, ҳатман анин дута китоб агар хоҳад ӯзбекиша метиҳем, хоҳад тоҷикиша. Агар хоҳад ҳар душа ба ҳамонҳо бонус тақдим карда мешавад бародаро. Ва дар охир гуфта гузарам, ҳамон касоне ки дар ҳамин канали Мамуразия бисёртар ба ҳамин говмол сару кор мекунад ва ҳамин молдорҳо бисёр тамошо мекунад. Подписчикои ҳамин Мамуразия ҳамон шахсони молдор ҳастанд. Ман гуфтаниам ки касоне ки агар поруи ҳамин дошта бошад, ман ҳаминҷа рақамҳои мо ҳастак, занг занад, ҳатман мо ба онҳо ба алоқа мебароем ва мо пору хариданием ва ба як маслиҳат мебиёем. Агар ки хоҳед бо ёд метиҳем ҳамин кирмҳоро бурда худатонам мақсад ҳамунҷа
коркар карда мақсад бизнес кунед ё ки ба ҳамун агароти худатон ҳамин хел биягумс тайёр карда помидор бодринг болгар ё ки шафтолу фарқ надорад ҳамин замин чизе ки мерӯяд ба ҳамунҳо агар андозед ин сифатнок тоза биологически тоза бехимикат ки шуд касалӣ кам мешавад барои ана ҳамин барои саломатии худатон гирифта кунедам беҳтар мешавад ҳозир ҳамин аптекаҳо ба меред ҳар як қадам ба якта аптека бо ҳамашам хеле очирадаст барои ҳамун ман ҳамин корро ба пеш мондам ба мақсад мондам ки ба ҳамин тоҷикистони худамон ҳатман барои деҳқонҳо мақсад ҳаминро тавсия карданиам аз ҳамин кор кунанд агар худо хоҳад ҳам ҳосилнокии заминҳошон зироатҳошон зиёд мешавад ва ба саломатӣ фоиданок ба ҳамин бозорҳо ба фурӯш мебарад ки ҳамун одамон харида истеъмол мекунанд ҳамонҳо ба ҳар хел касалиҳо дучор намешаванд ва барои чӣ вақти саюз вақти ҳамун тинҷиёба ё ки баъд аз ҳамун вақти саюз ё ки баъд аз ҳамун солҳои 96-97 аз ҳамин қишлоқҳои мо аз ҳамин деҳқонҳо помидори хом ба Россия мебурданд помидори хомро ба Россия бурда дар он ҷо сурх карда баъд мефурӯхтанд барои чӣ барои он ки мо камтар бо ҳамин химикат ҳамун парвариш мекардем ҳамун чиёро барое ки дар ҳамин замини худамон бисёртар кирм буд ва ҳамун кирмҳои маҳаллӣ ҳам биягумс кор карда ба ҳамун зироатҳо бисёр фоидаи калон дошт дар он ҷо аз лаборатория ки мегузашт тоза сифаташ тоза биологически барои ҳамун Россия мемонд ки мақсад ҳамун маҳсулоти мо омада ҳаминҷа ба савдо шавад ҳозир чӣ ҳозир намеравад Россия барое ки бисёри баъд химикат аз химикат вобаста аст ва тоза нест ҳамин чизои мо ва ба ҳамин боз ҳамин чизе ки агар шумо кардед бисёр агар ба ҳамин химикат агар кунед ҳамун чиз бисёр намеистад тезтар мулоим шуда мерад ё ки сифаташро гум мекунад агар ба ҳамин биягумс агар тоза ба биягумс агар парвариш кунед ҳамин зироататонро вай ҳатман зиёдтар муддати бисёр меистад мисли ҳамин тоза вай химикат надорад агар химикат дошта бошад вай уже слитра бошад ё карбамид ё дигар нури табиӣ бошад агар вай ҳатман об як рӯз ду рӯз ба аз худаш об бароварда пусидана сар мекунад ба ин не барое ки ин чизи табиӣ аст ин чизи табиӣ биологически тоза мебошад ана ҳаминро гуфта гузашта мебудам ва ба ҳамин шумо бо як борига гуфтаниам ки ба ҳамин канале ки Мамуразия аст касоне ки тамошо дорад ҳамин видеои моро ҳатман подписатсия кунад ва лайкро фаромӯш накунад